бо мақсади ҷалби сокинони вилоят ба забономӯзӣ ва дигар шуғлу касбҳо соли 2006 мактаби маълумоти касбӣ ва давомдори донишгоҳи осиёи марказӣ таъсис ёфта дар муддати чанд сол курсҳои зиёди омӯзиширо ба роҳ монда бо ин васила рушди иҷтимоиёт ва иқтисодиёти минтақа рӯ ба беҳбудӣниҳод. ин навбат бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон дар ҳамкорӣ бо ташкилоти ҳамкории олмону тоҷикистон дар доираи амалисозии барномаи рушди иқтисодиёти маҳал дар манотиқи интихобшудаи кӯҳистон маркази соҳибкории мактаби маълумоти касбии давомдори хорух кушода гардид. мақсад аз таъсиси марказ тақвият бахшидани рушди соҳибкорӣ дар минтақа ба ҳисоб рафта василаи муҳим дар пешрафти рӯзгори кӯҳистониён маънидод мегардад. ҳадафи асосии таъсисёбии ин марказ тақвият бахшидани рушди соҳибкорӣ ва инчунин пешниҳод намудани хадамоти омӯзиш, пешниҳод намудани хадамотҳои мухталифи машваратӣ дар ҷодаи андозбандӣ, дар ҷодаи молия, дар ҷодаи пешбурди ҳисобу китоб ва инчунин муҳосибот ва инчунин таъмин намудани мафод барои соҳибкории хурду миёна, инчунин дигар барои таъмин намудани рақобатпазирӣ пешниҳод намояд ки имрӯз ин намуди хадамот дар бозор талабот ба инҳо ниҳоят зиёд аст. ҳамаи соҳибкорони вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон метавонанд аз хизматрасонии ин марказ васеъ истифода баранд ва дар фаъолияти худ ва инчунин мудирияти умуман дар мудирияти худ аз ҳар гуна хадамоти ин марказ истифода баранд ва метавонанд мудирияти дурусти тиҷорат ва соҳибкориро пешаи худ қарор диҳанд. боиси зикр аст ки соли равон аллакай чанд нафар аз сокинони вилоят аз курси марказ бархурдор гардида ба рушди соҳибкорӣ шурӯъ намуданд. мо ки дар соли 2019 дар соҳаи банақшагирӣ тиҷорат дар мактаби касбӣ ва давомдори донишгоҳи осиёи марказӣ дар шаҳри хӯрок таҳсил кардем. дар соли равон дар ноҳияи рӯшондеҳаи пасхув корхонаи хурди пойафзолбарориро ташкил додем ва имрӯз маҳсулоти истеҳсолии худро ба намоиш гузоштем. шурӯъ кардем аз истеҳсоли пойафзоли мардона ва дар оянда мақсад дорем ки дигар намуди маҳсулотро истеҳсол намоем ва нияти баро мондани фаъолияти худ дар шаҳри хӯрокро дорем. ин ҳол мо дар фикри васеъ кардани корхонаи худ ва ташкил додани ҷойҳои нави корӣ ҳастем. ман аз соли 2010 ба занбур асалпарварӣ машғул ҳастам. ҳар сол ба ҳисоби меона аз як оилаи занбур то 20 килограмми асал истеҳсол мекунам. ҳозир бошад 200 килограмм асал истеҳсол намудам. 22 оилаи занбур дорам. маҳсулоти худамро дар бозори хорух, дар қишлоқҷойҳо, бозори рӯшқала ба фурӯш мебаронам, савдо мешавад. нархи асал аз 50 сомон то 70 сомон. дар оянда нақша дорам ки бояд амин оилаҳои занбурро зиёд кунам, маҳсулоти занбурро зиёд кунам ки мардуми мо бояд аз асали тоза истифода барад, яъне асал аз ҷиҳати калоби тоза бояд барои мардумон ҷои корӣ шавад, барои хоҷагии ман фоида шавад, чунки ин як соҳаи сердаромад мебошад. ба ҳамин мақсад хоҳиш дорам ки бояд оилаи занбурро зиёд кунам. пеш аз маросими кушодашавии бинои марказ аз ҷониби соҳибкорони маҳаллӣ намоиши дастранҷ пешкаш гардонида шуда, муовини раиси вилоят Имашозода Анвар Имашо ва намояндагони ташкилоти ҳамкории Олмону Тоҷикистон аз он дида намуданд. аксари маҳсулоти ба намоиш гузошта шуда аз ҳисоби масолиҳи худӣ коркард шуда, меҳмонон ба он баҳои арзанда гузоштанд. бо ба истифода додани бинои замонавӣ ки пурра бо техникаи зарурӣ таҷҳизонида шудааст, имконият мебахшад ки довталабон дар шароити муосир семинар омӯзишҳои кӯтоҳмуддат ва дарозмуддати соҳибкориро баргузор намоянд. Диловар Бутабеков, директори мактаби маълумоти касбӣ ва давомдор, перомони таъсиси маркази нав баромад намуда қайд намуд ки мақсади ташкили чунин марказҳо ин пеш аз ҳама равнақи соҳибкорӣ мебошад. муовини раиси вилоят Имашозода Анвар Имашо қайд намуд ки таъсиси марказ ба яке аз ҷашнҳои барои халқи тоҷик муқаддас 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон рост омада беҳтарин дастоварди ҷашнӣ дониста мешавад. ҷалби мутахассисон ва дигар намояндагони қишраҳои ҷомеа ба чунин
семинар омӯзишҳои марказ боиси пешбурди иқтисодиёт ва иҷтимоиёти минтақа ба ҳисоб рафта, бо ин васила теъдоди соҳибкорон дар ҳудуди вилоят зиёд хоҳад шуд. Дар ҷараёни вохӯрӣ намояндаи ташкилоти ҳамкории Олмону Тоҷикистон, директори Мактаби маълумоти касбии давомдори минтақавӣ баромад намуда, суханронии роҳбари хазинаи Оғохони Тоҷикистон кишвар Абдулалишоев тариқи онлайн шунида шуд. Дар фарҷом ёддошти тафоҳуми чаҳорҷониба миёни Мактаби маълумоти касбии давомдори Донишгоҳи Осиёи Марказӣ, ташкилоти ҳамкории Олмону Тоҷикистон, барномаи ҷонибдории инкишофи иҷтимоии манотиқи Кӯҳистони Бадахшон, фонди қарздиҳии хурди Мадина ва шартномаи ҳамкорӣ оиди гузаронидани омӯзишҳо барои гурӯҳҳои истеҳсолӣ байни Маркази соҳибкории Мактаби маълумоти касбии давомдори Хорух ва барномаи ҷонибдории инкишофи иҷтимоии манотиқи Кӯҳистони вилоят ба имзо расиданд.